Салом алейкум ба ҳама. Видеои навбатӣ влог насбат тренировка мешава машқ. Хелаши да сайт напартофтем да YouTube канал. Хулас ирӯз тренировкаи спина ва бицепс мешава. Ана вес процесса нишон метем. Мо ориентири ваймона алиш кардем. Залмона хулас да зали алим дар ҷози машқи спинара мегзаронем. Дурунужда мумкин ягон гапчап шава. Хулас нишон метем полный тренировка спина ва бицепса. Объектив инава проверка кардесем. Хулас ори намедонем видео чӣ кали мешава. Объектив қати якум бора камера дорем. Ана тренировка спинара миён сар мекунем. Главный мушакои стабилизатори столба гуфти гапо. Якум амёра гарм мекунем, баъд ҷои дигарош сар мекунем. Хуласа 4 подход 12-15 таи, чтобы онҷа камтарак прокачать шавад. Ду намуди тарзи задан дора, ози ҳардушон нишон медиҳем. Якум ҳолатда максимально спина кор мекунем. Ҳолати дуюмда мушакои пишти поча қати миёни аҷоя. Упражнения барои мушакои спина, барои широчайшие мышцо хуб кор карданай. Ана аналоги турник, то есть ранги турник мезани. Ва лопаткота искини. Ширина метя V-образный ранги кобра меш. Вақти спината броварди. Мақсади машқи айни забон ки ма кардесам бисёр ба вазмин бардоштан нест. То есть на пампинг кор мекунем, максимально хун мебияд тамом. Диапазон повторений 12-15. Вақти дамгирӣ 2-3 минут, ай зиёд не. Хуласози процесс реабилитация рафтесе. Восстановление бисёр вазмин қайд кор намекунем. Агар шумо мақсадтон вазнигирӣ боша, мушакгирӣ, шумо бояд вазнинтар машқ кунед. Агар мақсадтон похудени боша, естественно камтарак вақти дамгиритон кам мешававу повторенитон 12-15 таи. Хуласам хеле ози дальше чанд ракурс нишон метиём чӣ задан дар кораи упражнениро. Хамошо кунед, ки ҷое даки хатогӣ мекунед, амуро ислоҳ кунед. Зали на тренажёрои зур. Ощущение вообще бомба. Насиб боша и подготовка, ки оли як сар мешава. Бояд результатов вообще зури бад шава. Барои ки тренажёро роли калон бозӣ мекунанд. Одаме ки мусобиқа баромад мекунад и мехоҳад бадани зебо дошта боша, бояд як тренажёрро ҳис кунӣ. Хулас. Ами любой тренажёр ба вақти шиште
якум бояд ранги сидени мошин худа да туғриш кунӣ. Агар пасти баландиша туғрӣ накардед, имена муш сай дар кора метавона кор накунад. Барои ҳамин ганда важния. Чӣ худаш соза? Масъалаи наи печаткиё. Ма медонистам, ки залда рукояткош хеле резиния. И ёрдам мекунад, просто дастат намелушпа, намечерта. Пласт барои ҳамин қавай. Барои ҳамин метавонем бигирем, истифода барем. Ки резини хеле камтарак тол мекунад, неудобно. Хулоси ҳамин мушкилиро ҳал мекунад. Оянда дар видео мешавад ки ягон чиро реклама кунем. Мисол инаи рӯз накандем этикеткаша. Метавонен рекламаи худтон намонен дар оби нӯшокӣ ки ма пашти ҳар рӯз менӯшам. Ира як бисёр одам мебинам гуфти гапҳо. Оянда кардан дар кора. Агар грижа дошта бошед, пражен дар эҳтиёт кардан дар кора ки миён дар нагузкаем бия пои истифода барем, то ки весои сабук қати кор кунем. Пражени зур. Бози рукояткаш акцент дар мобайни спина. ҷои лаби хима кашад кесан. Агар рӯз чигирӣ поёни спинада мера. Зал уже маҳкам кардест. Бояд успет кунем. Упражнение охиронги спинаро мезанем, баъди вай бицепси тамом. яде кадрша съёмка накардем. Хулас миён задем, се упражнение барои спина, ҳамаи мушакоша качат кардем. Бози ду упражнение барои бицепс мезанем, мерем ки вақт пучидааст. Барои ҳамин бицепса суперсет мезанем. Ду упражнение. Якум подход 15-таи, дуюм подход 12-таи и 10 подходи дига 10-12-таи. Хулас кам дам мегирем, тез мезанем, чтоб мушта тез варам кунад и тамом. Вақти машд обязательно об хӯрдан дар кора, барои ки хун дил хуна качад мекунад, мушсо дам мекунад, чтоб бо бисёртар дам кунад. Естественно жидкост бояд бисёр брава, барои ҳамин об кӯмак мекунад, плюс дил да нагузкана бия. Хулоса як тараф бо арақ мекунӣ, чтоб водни балансат вайрон нашавад, об нӯшидан дар кора. Чанд қоб бисёр нӯшидем.
ҳамқа углеводҳои хурдагиш мо соз ҳазм мешавад. хушрӯ варам мекунен. плюс агар 10 литр об дар давоми рӯз бинӯшен, филтратсия хуб мешавад. Ҳамаи намуд мусор, ҷазирӣ, токсин, тиҷолии металли ва ғайра шлаки ҳай бадан мебурем меравад. хулос об обязательно нӯшидан накунем. вообще кам дам гирифтастем. бицепсо кафида. я так камераро нигоҳ карда бизанем. Перед последний подход. Хулосияти дигам хел мезанем. ирӯзаш дар видео тамом мешавад. шояд ки пазировании рапортам ози 800 килои камтарак жир гирифтам. ба наздикӣ анализ месупорем. агар ҳама нақс шуда боша, подготовкаро сар мекунем, бо бақулаҳои нав мерем. خلاص видео ба ҳамин тамом. видеои нава интизор шавен. дар комментария нависен оянда чӣ машқора сёмка кунем. خلاص ҳамора сёмка мекунем. дастгириро фаромӯш накунен. қадшимо буд музаффар шов.